ассалому алайкум тамошобинон ва ҳаводорони канали Либос ТВ. имрӯз мо ҳастем дар бозори Корвон, ҳафтум дарвоза, бозори нав суроғ мекунем миёен. ҳамҷода рияди шашум рияда миёен. нези кардиган палто ҳасте ё 230 сомонай Google кардиган палтои аҷибот инаё чишум бо аҷибот фасон омадагияд. ай размер чанд то чанд ай? 48 то 56. 48 то 56 каб шондор 100%. Чанд расеткатун аст ай? 5 та расеткашон. ай 48? ай 48 то 56. 56 ҳастай на чизи новинкаи бозор. ё беҳад ғавси зуран. киса ҳам доран, кисаашон санги сваровскати оройшочай ё гучи. материалшам ғавси зур. ина пиштишда бо сурати шапалак загия. марамад баъд капшонашда мехери. касе ки харидор аста бо мекунад ки мода занг занад. ина чизои новинкаи бозор. шумо метавонед ки занг занед. ана детаи дигаш ҳаста. ин материалои ёш бо аҷоибот фасонтаранд. ё ранги ангоркан. ина пристай нигаҳ кунед. ранги ангоркан. ё то размери чанда дорем? ё то размери чанда дорем? духтарак то размери чанда дорем? то 56 дорам. ҳамун модела и просто молодёж нишай. то инами тараф рафтагӣ нақшон 230 сомонӣ. ина агар май пеш биёрам ки шумо бибинед. ина материалаш ранги ангорка орияй. пуштчон ана мантана загияй. пушташон ҳар хел чӣ дора? ороишо дора. ороишошон ҳар хелай. ана ҷабон маги ина миём анам хелай. инаи расветкошуна. ина расветкошуна. ина марҳамат. ана ёш типа молодёж када зуран. молодёжда беҳад фасони хушрум ҳестанд. касе ки духтараки ёшай то 56 размера. ана мишне ки нежни аккуратни аҷоибот. ана цветош. ана цветошон. ана ма айдур мегум бигирам. одамо бисёр мегзаранд дига фаҳмида намешаванд. ина чизое ки ҳозир шумо мебинед ё кардиганои новинкан ё бузурда нестанд. ё бузурда нестанд, фақат як ҷодаанд. се та расетка дория? айн 4 та айваш 4-5 ай ё коротки кардигананд. нархшон 230 сомон. 230 сомон. коротки кардиган. истеҳсоли гиҷоан апа? ё Ӯзбекистон будааст. ина ғалти дар замин зада. ина ҳоз ма чиша нишон метавонам. ё аҷоибот фасонанд. качествоашон беҳад зурай. фирмашон парда будай. фирмаш парда будааст. аҷоибот ай дута киса дорад. ҳам кнопка дорад, ҳам чӣ? тугма. ай болош на хел тугма борияй. аҷоиботанд. ё ай размери 48 то 52. 46 то 52. 46 то 52 будааст. наё анаи бологиш бо се размер доранд. ай 47 то ай 46. 44 46 44 48 46. ина марамад бубинед. касе ки дар кора дастафка дорем. ина марамад мо 100% шуморо амира дастафка карда метавонем. як бор дига ҳам хел бихапин дастат меояд. охир бина қапида бестем. ина бадаш грязный розовиш беҳад базебай. касе ки чӣ мекуна марамад бигирад. ё айбаршон бо кушода мешаванд. ина кнопшия айбаршон бо кушода мешаванд. моддашон ҳам хеле шумо метавонед ки бои хеле истифода баред. ёшам ҳана мехел. се та расветкаш ҳаста. 4 та расветка. ина марҳамат. 4 та расветкаш фақат дар невремия ҳаст бозорда.
تو کسی زکاس میتونه مرحمت زکاس کنید و دستافکه داریم که در کانال ابونه نیست مرحمت ابونه شا ویدیوهای آینده ما را تماشا کنین خدا حافظ سلامت باشین